ассалому алайкум ҳаводорони иззатманд, барномаи навбатии масъулият аст манзури шумо. Имрӯзҳо дар тамоми нуқтаҳои шаҳри Душанбе бахусус дар назди биноҳои истиқоматӣ, майдончаҳои варзишӣ ва гулгашту хиёбонҳои истироҳатӣ баҳри сокинон сохта мавриди истифода қарор дода мешаванд. дар барномаи қаблӣ мо атрофи майдончаҳо ва гулгашту хиёбонҳои ноҳияи Сино бароятон маълумот додем ва айни замон мо дар майдончаи варзишӣ 50-солагии Тоҷикистон дар ноҳияи Фирдавсӣ қарор дорем ва атрофи майдонча ва гулгашту хиёбонҳои ин ноҳия бароятон маълумот хоҳем дод. Бо шабакаи мо бимонед. фароҳам овардани имконияту шароити мусоид дар тамоми бахшҳо зери таваҷҷӯҳи ҳукумати кишвар буда, бахусус дар самти варзиш ва оммавигардонии он тадбирҳои судманд пайваста андешида мешавад. албатта ин аз як тараф агар ба ҷалби ҷавонону наврасон ба варзиш мусоидат намояд, аз тарафи дигар варзишкорони мо тамрини дуруст ва мувофиқ ба стандартҳои ҷаҳониро омӯхта дар сабқатҳои сатҳи байналмилалӣ метавонанд даст боло гарданд. яке аз тасмимҳои дурусту саривақтии ҳукумати кишвар ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ин сохтани майдончаҳо ва гулгашту боғҳои истироҳатӣ дар назди биноҳои истиқоматӣ ба ҳисоб меравад. албатта аз рӯи даст гирифтани иқдоми мазкур 8 сол сипарӣ шуда, то ин муддат садҳо иншоотҳои варзишӣ бо шароиту имконияти мусоид мавриди истифодаи шаҳрвандони кишвар қарор гирифтаанд. моро мебояд аз ин имкониятҳои фароҳамшуда хуб истифода намоем ва баҳри тозаву обуд нигоҳ доштани онҳо саҳми худро гузорем. дар ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе, хусусан назди биноҳои истиқоматӣ, шумораи зиёди майдончаҳову боғҳои истироҳатиро бо шароитҳои хуб барои сокинон фароҳам буда мушоҳида намудан мумкин аст. тибқи нақшачорабиниҳои корҳои ободонию бунёдкорӣ бахшида ба таҷлили ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе барои солҳои 2022-2026 муассиса муваззаф гардонида шудааст ки 62 майдончаи варзишӣ ва бозии кӯдаконро аз таъмири асосӣ барорад. дар тобеияти муассисаи давлатии нигоҳдошти боғу гулгаштҳо, майдончаҳои варзишӣ ва бозии кӯдакони ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе 62 майдонча ва 15 гулгашт буда ҳамарӯза аз ҷониби шахси масъул назорат бурда мешавад. далел ин аст ки ҳангоми сабт тозагӣ ва шароити хуби ин майдончаҳоро мо мушоҳида намудем. бо дастгириҳои муҳтарам раиси шаҳри Душанбе соли 2023 14 майдончаи варзишӣ аз таъмири асосӣ бароварда шуд ва соли 2024 бошад боқимонда тамоми майдончаҳои варзишӣ ва бозии кӯдакони ноҳия аз ҷониби муассиса аз таъмири асосӣ бароварда шуд. майдончаи кӯчаи 50-солагии Тоҷикистон дар ноҳияи Фирдавсӣ баъди солҳои зиёди истифода бурдан ба таъмири куллӣ ниёз дошт. масъулини нигоҳдории боғу гулгаштҳо, майдончаҳои варзишӣ ва бозии кӯдакони ноҳияи Фирдавсӣ дар оғози фасли баҳор онро дубора аз таъмири куллӣ бароварда ва дар рӯзҳои гарми ин фасл наврасону ҷавонон аз ин имконияти фароҳамшуда хуб истифода бурда истоданд. ҳангоми боздид боғчаи истироҳатии ин маҳалла низ тозаву сарсабз ба мушоҳида расид, ки аз риояи одоби шаҳрнишинии сокинон дарак медод.
майдончаи рақами 37 кӯчаи Қарабоев назди бинои 110 ноҳияи Фирдавсӣ. ҳарчанд дар ин кӯча наврасону ҷавонони зиёд ба бозии футболу дигар намуди бозиҳо машғул мешаванд, аммо нигоҳ накарда ба он тозагии атроф ва дар ҳолати хуб қарор доштани майдончаи ин нуқта аз таваҷҷӯҳи хоси масъулин дарак медод. бо гузашти фасли зимистон курсиҳои нишаст таъмирталаб шуда, рангу бори курсиҳо ва иваз намудани баъзан аз гӯшаҳои харобшуда дар мадди назари масъулин қарор дорад. яке аз нуқтаҳои муҳими дигар ин чароғон будани майдончаҳои варзишӣ аст. дар майдончаҳое ки мо аз онҳо дида намудем, ҳамаашон бо лампаҳои махсус насб шудаанд, ки ин имконият медиҳад дар вақти шаб низ бозиҳои варзишӣ ба роҳ монда шаванд. бо кӯмаки бевосита муҳтарам раиси шаҳр ва мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи Фирдавсӣ ҳамин майдончаҳоро аз таъмири асосӣ мебарорем 3 сол баъд. дар қисмати дигар аниқтараш майдончаи варзишии 36 назди бинои 106 дар баробари таъмири куллии майдонча, аз ҷумла таъмини он бо алафи сунъӣ ки барои бозии футбол пешбинӣ шудааст, ҳамзамон таҷҳизотҳои дигари варзишӣ барои калонсолон ба назар гирифта шудааст. атрофи биноҳо бошад бо аршаҳои сабз ору дода шуда, ки сокинон аз ин иқдом хеле шоданд. албатта дар ин ҷо дастгирии сокинони маҳал барои обуду зебоҳ нигоҳ доштани гӯшаи диёрашон назаррас аст, зеро назорати пайвастаи фарзандон ба ободу сарсабз нигоҳ доштани чунин гӯшаҳо мусоидат менамояд. ҳар як майдонча як нафари мутасаддӣ вобаста карда шудааст, ки аз саҳар соати 8 то бегоҳ соати 5 дар ҳамон майдончаҳои варзишӣ тозаи озода нигоҳ медоранд ва назораташ ба ӯҳдаи онҳо мебошад. ба ҳамин монанд дида намудем аз майдончаи 39 кӯчаи Фирдавсӣ назди бинои 56. ҳолати кунунии майдонча дар умум хуб буда, ҳама рӯза наврасони зиёд ба бозиҳои гуногуни варзишӣ машғул мешаванд. шикастани баъзан аз чӯбҳои ҷойҳои нишаст ва рангталаб будани онҳо аз камбудиҳои ҷузъии боғчаи назди бино ба ҳисоб меравад, ки тибқи иттилои масъулин дар кӯтоҳтарин фурсат онҳоро бартараф менамоянд. акнун омадем ба нуқтаи дигар. ин гулгашти зебо дар кӯчаи Соддот аст. ҳангоми дидан намудан аз ин гулгашт танҳо зебогӣ пеши назар омад. воқеан чунин гулгаштҳои зебо барои истироҳату фароғат мусоид буда, сокинон дар фурсатҳои фориғ аз кор сайру гашт намуда, ҳолати рӯҳиву равонии худро беҳтар менамоянд. дарахтони сояафкан, гулҳои рангоранг намои ин гулгаштро боз ҳам зеботар кардааст. баҳри тозаву обод ва сарсабз нигоҳ доштани гулгашти мазкур корҳои ободонӣ пайваста ҷараён дорад.
пеш гирифтем сӯи майдончаи рақами 38 кӯчаи Фирдавсӣ назди бинои 56. Шароиту имконият барои истироҳату фароғати сокинон аз ҷумла майдончаи варзишии замонавӣ барои бозии кӯдакон ва ҳамзамон бохшаи назди бино барои сокинони маҳаллаи мазкур хуб ба назар расида, тозагии атроф аз ҷониби сокинон ва масъулини тозагии маҳал хуб ба роҳ монда шудааст. шинонидани дарахтони сояафкан, рангу бори курсиҳо барои нишастани сокинон, назорати ҳаррӯза аз таваҷҷуҳи махсуси масъулин ва аҳолии ин маҳал шаҳодат медод. сокиноне ҳастанд ки ба ҳамин вайронкорӣ даст мезананд дар майдончаҳо ва мо нақшачорабинӣ дорем дар муассиса, ки аз ҷониби кормандони муассиса рафта суҳбатҳо мегузаронем бо ҳамон сокинон оиди дуруст истифода бурдани майдончаҳои варзишӣ. хуб назар ба солҳои пештара ҳозир хеле хубтар шудааст ҳамин рафтори сокинон ба майдончаҳои варзишӣ. дар маҳаллаи Якачинор, ки яке аз маҳаллаҳои серодам аст, гулгашти зебоиро мушоҳида намудан мумкин аст. дар ин ҷо на танҳо сокинони маҳаллаи мазкур, балки сокинони дигар маҳалҳо барои сайру гашт ва тамошо меоянд. Аниқтараш, дар ин нуқта, ки толорҳои варзишӣ зиёд ба назар мерасанд, баъд аз тамрини чанд соата ин ҷо макони хуб барои ором нигоҳ доштани асаб ва истироҳат аст. новобаста аз макони зист, ҳар кадоми мо бояд саҳми арзандаи худро дар ободу зебоҳ нигоҳ доштани ҳар гӯшаи ватани азизамон Тоҷикистон гузорем. бо чунин иқдом метавонем дар рушду нумӯи босуръати кишвари азизамон саҳмгузор бошем. ҳамзамон метавонем онро ба як кишвари зебо ва пешсаф дар ҷаҳон табдил диҳем. тамошобинони азиз, ин буд барномаи навбатии масъулият. бовар дорем бо дарки масъулият муҳити атрофро тоза ва обод нигоҳ медоред. то барномаи навбатӣ, тансиҳат ва ободкор бошед. хайр.